аксари сокинон дар тоҷикистон мегӯянд ба талаби пӯшидани ниқоб зид нестанд, аммо нархи он гарон аст. ниқобҳои арзонтарини истеҳсоли ширкатҳои маҳаллӣ 2 сомонӣ ё баробар ба 20 сент аст ва тибқи тавсияи пизишкон бояд дар як рӯз аз чанд ниқоб истифода кард, ки харҷаш албатта ба ҷайби сокинон мувофиқ нест. бинобар ин бисёриҳо маҷбур мешаванд ниқобҳои якдафъаинаро чанд бор истифода баранд. бархе аз сокинони шаҳр мегӯянд, беҳтар буд мақомот аввал дастрасӣ ба ниқоби арзон ё ройгонро таъмин мекарданд ва баъд аз чунин чораҳое чун ҷарима кор мегирифтанд. در اینجا در تاجیکستان آیله ها کلانند، بنابراین بهتر است اگر امکان باشد نقاب ها را به پول تقسیم میکردند، زیرا اینجا جای کار هم ندارند. مردم اکثریت به روسیه به مردی کاری میروند. من خودم نمایی به گروه دیماس با 100 سومن نفقه میگیرم، دای روزگار نمیرسونه. یک نقاب برای 2 یا 4 ساعت پیش بینی شده است. آن را باید زود عوض کرد. ما امکانیتی هر بار خریدن و عوض کردن نقاب را نداریم. نقاب هست خیلی میشیم دیگرش هم میپوشیم دیگرم ترچ میکنیم. дар дорухонаҳои кишвар як ниқоб аз 2 то 60 сомонӣ арзиш дорад. бештар ниқобҳои истеҳсоли маҳаллӣ талабот доштаанд, ки нархашон арзон аст ва аз матои пахтагин духта шудаанд. ин ниқобро сокинон метавонанд шуставу истифода кунанд. ин барои кӯдакон аст, хурдсолона танқисӣ намекашанд, барои маска кардан размерашам чи андозашам барои худашон мувофиқ карда шудааст. бо вуҷуди таъин шудани ҷарима дар дорухонаву фурӯшгоҳҳои кишвар барои харидории ниқоб навбатпоӣ нест. ба гуфтаи кормандони дорухфурӯшиҳо, баъди эълони мақомот дар бораи коҳиши гирифторшавӣ ба коронавирус, харидорони ниқоб низ зиёд нестанд. ауҷ гирифтагӣ буд тоҷикистони мода ҳамҷа бисёртар мекунанд. ҳозир хай шукронаи худо ки тенҷиштиста устостак. ба гуфтаи Зуле Раҳматова, раҳбари гурӯҳи волонтёрҳо, ки ба тақсими ниқобҳои ройгон ба афроди ниёзманд машғуланд, ҷарима бастани сокинон барои надоштани ниқоб роҳи ҳал нест. аммо гурӯҳи дигар бар ин боваранд, ки ҷарима барои пешгирӣ аз гирифторшавӣ ба коронавирус муҳим аст. қаҳрамон Бақозода, раҳбари маркази тадқиқоти социологии Зеркало мегӯяд, агар ҷарима карда нашавад, сокинони кишвар беаҳамиятӣ хоҳанд кард ва касе ниқоб намепӯшад. مبلغ جریمه هم باید به اندازه باشد که آدم را پیش از سرکشی کردن از این قرار یا مثلا به نقاب گشتن به فکر وادار کند. من جانبدار این طلبات هستم. باید آنهایی که به نقاب بیرون میروند جریمه شوند. палатаи поёнии парлумони тоҷикистон тағйиру иловаҳо ба қонуни беҳдоштиро қабул кард. ин тарҳ баъди тасдиқи палатаи болои ва президенти кишвар мавриди иҷро қарор мегирад. тоҷикистон замони пӯшидани ниқобро ҳатмӣ кард, ки аз рӯзи нахустини эътирофи сирояти вирус тақрибан 50 рӯз гузашт ва то имрӯз ба иттилои расмӣ шумори гирифторони COVID-19 ба 5160 нафар расид.